Ассалому алейкум бинандаҳои азизу арҷуманд. Нашри барномаи тиловати ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. امروز در قصر ملت اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم эмомали раҳмон муовини раиси ҳукумати федератсияи Россия Алексей Аверчук ро ки бо сафари корӣ ба Тоҷикистон ташриф овардааст ба ҳузур пазируфтанд. дар оғози суҳбат пешвои миллат муҳтарам эмомали раҳмон аз таъин гардидани Алексей Аверчук ба ҳайси ҳам раиси комиссияи муштараки байни ҳукумати Тоҷикистон ва Россия оид ба ҳамкориҳои иқтисодӣ изҳори қаноатмандӣ намуда аҳамияти фаъолияти ҳамоҳангшуда ва самараноки ин механизми муҳими танзиму пешбурди муносибатҳои ҷонибҳоро дар арсаҳои мухталифи ҳамкориҳо таъкид карданд. вобаста ба ин дар рафти суҳбат масоили марбут ба ҳолати кунуниву дурнамои муносибатҳои шарикии стратегии Тоҷикистон ва Россия мавриди баррасӣ қарор дода шуд. таъкид шуд ки масоили вобаста ба таҳкиму тавсияи ҳамкориҳои гуногунҷанба бо шарики калидии стратегии Федератсияи Россия дар сиёсати хориҷии Тоҷикистон ҷойгоҳи хоса доштанд ва хоҳанд дошт. ҷонибҳо зимни мулоқот як қатор масъалаҳои мубрами рӯзномаи муносибатҳои дуҷонибаи Тоҷикистону Россия ва зарурати идомаи талошҳои ҷонибҳоро ҷиҳати тавсия бахшидан ба ҷанбаи тиҷоративу иқтисодии онҳо мавриди таваҷҷӯҳ қарор доданд. соҳаҳои энергетика, коркарди маъданҳо, комплекси агросаноатӣ ва дигар соҳаҳои бахши воқеии иқтисоди Тоҷикистон ба ҳайси самтҳои ояндадори муносибатҳои дуҷониба арзёбӣ шуданд. ба масъалаҳои муҳоҷирати меҳнатӣ аз ҷумла ба тақвияти ҳимояи ҳуқуқиву иҷтимоии муҳоҷирони меҳнатӣ, ҳифз ва тавсияи фазои умумии маънавию фарҳангии мардумони ҳарду кишвар таваҷҷӯҳи лозима ҷалб шуд. дар баробари ин таъмини муассисаҳои таълимии Тоҷикистон бо омӯзгорони забони русӣ, китобу воситаҳои таълимӣ, инчунин дар кишвар тавсия бахшидан ба шабакаҳои макотиби таҳсилоти миёна ба забони русӣ ҳамчун масъалаҳои мубрами рӯз қайд гардиданд. дар ҷараёни суҳбат инчунин дигар масъалаҳои мавриди таваҷҷӯҳи ҷонибҳо муҳокима шуданд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам эмомали раҳмон дар мақомоти судӣ, прокуратура, воҳидҳои сохтории дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва муассисаҳои соҳаи маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон тағйироти кадрӣ ба амал бароварданд. бо фармонҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон раисони судҳои вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, шаҳри Норак ва ноҳияи Муъминободи вилояти Хатлон, муовинони раисони судҳои вилояти Хатлон, шаҳрҳои Бохтар ва Ваҳдат аз ҳисоби кадрҳои соҳибтаҷрибаи мақомоти судӣ таъин гардиданд. дар мувофиқа бо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, прокуророни ноҳияҳои Кӯшониён, Хоросон ва шаҳри Тузи вилояти Хатлон, шаҳри Исфара ва ноҳияи Спитамини вилояти Суғд, ноҳияи Тоҷикобод ва прокурори гарнизони ҳарбии ноҳияи Рашт таъин гардиданд. бо қарорҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Бобозода Ҳокимшоҳ раиси раёсати корхонаи воҳиди давлатии бонки саноативу содиротии Тоҷикистон Содиротбонк ки Амирзода Ориф директори институти масъалаҳои об, гидроэнергетика ва экологияи Академияи миллии илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон, Нуриддинзода Саидҷамолиддин директори муассисаи давлатии таълимии мактаби президентӣ барои хонандагони болоёқат дар шаҳри Кӯлоб, Давлатқадам Бахтовар директори муассисаи таълимии давлатии мактаби интернати ҷумҳуриявӣ дар ноҳияи Рӯшони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва Азизи Зебунисо муовини директори муассисаи давлатии телевизиони Сафина таъин гардиданд. бо амрҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Ҳошимзода Даврон сардори раёсати коргузорӣ ва назорати дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва Соҳибзода Муҳаммадҷон муовини якуми директори маркази миллии қонунгузорӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон таъин шуданд. зимни суҳбат бо кадрҳои ба вазифаҳои муҳиму масъулиятнок таъин гардида сардори давлат таъкид намуданд ки сиёсати пешгирифтаи давлату ҳукумати мамлакат ба беҳдошти сатҳу сифати зиндагии мардум, таъмини волояти қонун, адолати иҷтимоӣ, мубориза бар зидди ҳама гуна зуҳуроти номатлубу унсурҳои барои ҷомеа бегона, риояи баробари иҷрои қонуну барномаҳои давлатӣ дар мамлакат равона гардида барои татбиқи ин ҳадафҳои созанда аз ҳар яки шумо меҳнати софдилона ва фаъолият дар чорчӯбаи талаботи оинномавӣ талаб карда мешавад.
Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз қонуншиканӣ, даст ба ҷиноятҳои дорои хусусияти коррупсионӣ задан ва содир намудани рафторе ки шаъну шарафи корманди мақомоти прокуратура ва судиро доғдор менамояд, мисолҳои мушаххас оварда ба раиси суди олӣ ва прокурори генералӣ дастури қатъӣ доданд ки бо гузаронидани санҷишҳои тахассусӣ ва омӯзиши фаъолияти ҳар як корманди соҳа сафи мақомоти судӣ ва прокуратураро ки аз шоқаҳои муҳими давлатдорӣ ба ҳисоб мераванд, аз шахсони тасодуфӣ тоза намоянд. Худатон дар ҷомеа намунаи ибрат бошед ва барои таъмини волояти қонуну тартибот кӯшиш ба харҷ диҳед, таъкид намуданд пешвои миллат. робитаи зич бо мардум, таҳлилу баррасии одилона ва касбии ҳар як парвандаи ҷиноятӣ, таъмини баробари иҷрои қонунҳо, боло гузоштани манфиатҳои давлату миллат аз вазифаҳое буданд ки дар назди роҳбарон ва мутахассисоне ки ба вазифаҳои масъули хизмати давлатӣ таъин гардиданд гузошта шуданд. дар иртибот ба авзои печидаву пешгӯинашавандаи минтақа ва ҷаҳон, роҳбари давлат таъкид намуданд ки мубориза ва пешгирӣ аз ҷиноятҳои фаромилӣ, терроризму экстремизм, шомилшавӣ ба ҳизбу ҳаракатҳои дорои ақидаҳои ифротгароёна, ҷудоинопазиркунанда, суботу амнияти ҷомеа аз вазифаҳои аввалиндараҷаи ҳар як корманди ҳифзи ҳуқуқу тартибот ба ҳисоб рафта, дар ин самт бояд муборизаро ҷонок намоянд. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи таъин ва озод намудани судияҳо. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳад: Назарзода Абдуҳанон Худойназар раиси суди вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон таъин гардида, аз вазифаи муовини раиси суди вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон озод карда шавад. Яҳьёзода Шамсулло Салим муовини раиси суди вилояти Хатлон таъин гардида, аз вазифаи раиси суди шаҳри Норак вилояти Хатлон озод карда шавад. Муҳиддинзода Сайфиддин Салоҳ муовини якуми раиси суди шаҳри Бохтари вилояти Хатлон таъин гардида, аз вазифаи муовини раиси суди вилояти Хатлон озод карда шавад. Раҳмон Ҷурахон Қурбоналӣ раиси суди ноҳияи Муминободи вилояти Хатлон таъин гардида, аз вазифаи муовини раиси суди шаҳри Хуҷанди вилояти Суғд озод карда шавад. Сафарзода Маҳинабону Файзулло раиси суди шаҳри Нораки вилояти Хатлон таъин гардида, аз вазифаи судияи суди вилояти Хатлон озод карда шавад. Усмонзода Шоҳгуфрон раиси суди ҳарбии гарнизони Хуҷанд таъин гардида, аз вазифаи раиси суди вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон озод карда шавад. Раҳмонзода Малоҳат Солеҳ муовини якуми раиси суди шаҳри Ваҳдат таъин гардида, аз вазифаи судияи суди ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе озод карда шавад. Олимзода Улфат Розиқ бо сабаби расидан ба синни ниҳоӣ дар вазифаи судия будан, аз вазифаи судияи суди вилояти Хатлон. Ашурзода Алишер аз вазифаи раиси суди ноҳияи Муминободи вилояти Хатлон. Бекзода Абдураҳим Абдулло аз вазифаи раиси суди ҳарбии гарнизони Хуҷанд. Раҳимзода Абдусалим аз вазифаи судияи суди шаҳри Душанбе бо сабаби ба охир расидани муҳлати ваколати дар вазифаи судия будан озод карда шаванд. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 13 августи соли 2020. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 13 августи соли 2020 дар бораи аз вазифаи директори муассисаи давлатии фонди дастгирии соҳибкории назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Бобозода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад бо сабаби табдил додани муассисаи давлатии фонди дастгирии соҳибкории назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба корхонаи воҳиди давлатии бонки саноатию содиротии Тоҷикистон Саноатсодиротбонк Бобозода Ҳокимшоҳ Ҷурахон аз вазифаи директори муассисаи давлатии фонди дастгирии соҳибкории назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 13 августи соли 2020 дар бораи аз вазифаи директори Институти масъалаҳои об, гидроэнергетика ва экологияи Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон озод намудани Кобулиев. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Кобулиев Зайналобиддин Валиевич бинобар сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи директори Институти масъалаҳои об, гидроэнергетика ва экологияи Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон
Баридинзода Субҳиддин Эсо бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини якуми директори Маркази миллии қонунгузорӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 13 августи соли 2020. Қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 13 августи соли 2020 дар бораи раиси раёсати корхонаи воҳиди давлатии Банки саноативу содиротии Тоҷикистон Саноатсодиротбонк таъин намудани Бобозода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Бобозода Ҳокимшоҳ Ҷурахон раиси раёсати корхонаи воҳиди давлатии Банки саноативу содиротии Тоҷикистон Саноатсодиротбонк таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 13 августи соли 2020 дар бораи директори Институти масъалаҳои об, гидроэнергетика ва экологияи Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон таъин намудани Амирзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Амирзода Ориф Ҳамид директори Институти масъалаҳои об, гидроэнергетика ва экологияи Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 13 августи соли 2020 дар бораи директори муассисаи давлатии таълимии мактаби президентӣ барои хонандагони болоёқат дар шаҳри Кӯлоб таъин намудани Нуриддинзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Нуриддинзода Саидҷамолиддин Ҳайдар директори муассисаи давлатии таълимии мактаби президентӣ барои хонандагони болоёқат дар шаҳри Кӯлоб таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 13 августи соли 2020 дар бораи директори муассисаи таълимии давлатии мактаб-интернати ҷумҳуриявӣ дар ноҳияи Рӯшони вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон таъин намудани Давлатқадам. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Давлатқадам Бахтовар Содаққадам директори муассисаи давлатии таълимии мактаб-интернати ҷумҳуриявӣ дар ноҳияи Рӯшони вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 13 августи соли 2020 дар бораи муовини директори муассисаи давлатии телевизиони Сафина таъин намудани Азизӣ. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Азизӣ Зебунисо Муроталӣ муовини директори муассисаи давлатии телевизиони Сафина таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Соҳибзода Муҳаммадҷон Маҳмадалӣ муовини якуми директори Маркази миллии қонунгузорӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 13 августи соли 2020. амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Ҳошимзода Даврон Додоҷон сардори раёсати қонунгузорӣ ва назорати дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 13 августи соли 2020. амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Саидзода Сунатулло муовини сардори раёсати хоҷагии дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 13 августи соли 2020. имрӯз дар шаҳри Душанбе таҳти раёсати сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон раиси комиссияи байниҳукуматии ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Россия Қоир Расулзода ҷаласаи навбатии комиссияи байниҳукуматии ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Россия оид ба ҳамкориҳои тиҷоратии иқтисодӣ баргузор гардид. Нуриддини Қурбон ва Алиддини Карим аз рафти баргузории ҷаласа гузориш медиҳанд. дар шаҳри Душанбе ҷаласаи навбатии комиссияи байниҳукуматии ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Россия оид ба ҳамкориҳои тиҷоратӣ иқтисодӣ баргузор гардид. қабл аз оғози кори ҷаласа ҳамраисони комиссияи байниҳукуматии ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Россия оид ба ҳамкориҳои тиҷоратӣ иқтисодӣ сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода бо муовини раиси ҳукумати Федератсияи Россия Алексей Аверчук мулоқот намуда масоили марбут ба кори ҷаласа ва ҳолати кунунии ҳамкориҳои байниҳукуматии Тоҷикистону Россияро мавриди баррасӣ қарор доданд.
در جلسه نوبتی کمیسیای بین حکومتی جمهوری تاجیکستان و فدراسیای روسیه اوید به همکاری‌های تجارتی اقتصادی وضع کنونی همکاری‌های تجارتی اقتصادی تاجیکستان و روسیه و دورنمای آن در شرایط پهنشوی بیماری سرایتی کرونا ویروس مورد بررسی قرار داده شد. با نتیجه گیری از مهمیت سفر رسمی اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان به فدراسیای روسیه در سال 2019 تاکید گردید که این سفر به رشد منبعده مناسبت‌های بین دولتی در ساحه‌های گوناگون زمینه واقعی گذاشت. جانب‌ها از رشد بی‌میلان همکاری‌های تاجیکستان و روسیه در ساحه‌های کلیدی از جمله کمپلکس انرژتیکی، صنعت، نقلیات و کشاورزی اظهار قناعتمندی نموده اظهار داشتند که در برابر پیشروی‌ها در گردش مال و محصولات بین دو دولت تمایل کاهش‌یابی به نظر می‌رسد. از جمله حجم گردش مال و محصولات بین دو دولت در 6 ماه اول سال 2020 به 492.7 میلیون دلار رسیده است که نسبت به همین دوره سال 2019 0.1% کم می‌باشد. دایر به تقویت همکاری در دوره پهنشوی بیماری سرایتی کرونا ویروس و کاهش دادن تاثیر آن به اقتصادیات دولت‌ها فکر و ملاحظه‌ها و تکلیف و پیشنهادهای سودمند بیان کرده شد. در کار جلسه دایر به 4 سمت مهم همکاری‌های تجارتی اقتصادی، همکاری‌ها در ساحه‌های مالیه و بانکداری، تندرستی و فرهنگ تبادل افکار کرده شد. در ساحه تجارت و اقتصاد، مالیه و بانکداری، تأمین رشد همکاری‌های بین منطقه‌ها، اقتصادیات رقمی، بهتر گرداندن نشاندهنده‌های سودای خارجی، جلب سرمایه روسیه به اقتصادیات تاجیکستان و تقویت عملیات‌های مشترک بین بانکی از سمت‌های افضلیتناک ارزیابی کرده شد. طور تاکید کرده شد رشد همکاری‌های دوجانبه در ساحه تندرستی در شرایط پهنشوی بیماری سرایتی کووید 19 در پیشگیری از خروج موج دوم این بیماری مساعدت کرده برای تبادل تجربه بین همدیگری کارمندان ساحه شرایط فراهم می آورد. در آخر کار جلسه دایر به برگزاری جلسه 17 کمیسیای بین حکومتی جمهوری تاجیکستان و فدراسیای روسیه اوید به همکاری‌های تجارتی اقتصادی قرارهای دخلدار قبول کرده شد. با نظرداشت آن که رشد منظم اقتصادیات کشور را به تشکیل انفراساختار زمانوی از جمله انفراساختار نقلیاتی و کمونیکاسیونی تامین نمودن غیر امکان است، برای بنیاد راه‌های دارای اهمیت منطقوی و بین المللی در تاجیکستان لایحه‌های زیادی سرمایه‌گذاری عملی کرده شده. نوسازی راه دوشنبه چناق از جمله تدبیرهایی است که در زمان استقلالیت عملی گردید. نوسازی راه دوشنبه چناق که از لحاظ استراتژی ماهیت خاصه را دارا بوده پیوندگر جنوب و شمال مملکت محسوب می‌یابد، از جمله ابتکارات ذکر شده است. طبیعی است که راه‌های بنیاد گردیده نگاهبینی منتظم را با استفاده از تکنیک و مکانیزم‌های زمانوی تقاضا می‌نماید. با نظرداشت این، حکومت جمهوری تاجیکستان نگاهداری راه دوشنبه چناق را در اساس شرطنامه کنسسیونی به ذمه فیلیال شرکت سهامی اینویتد رود سولوشنز LTD در جمهوری تاجیکستان واگذار نمود. ضرورت عملی نمودن اقدام مذکور پیش از همه به خاطر نگاه داشتن وضع راه و راه ندادن به ویرانشوی آن است، زیرا برابر خرج مبلغ زیاد برای بنیاد راه همزمان برای نگاه داشتن آن نیز مبلغ زیاد لازم است. تعمیر کلی راه مصرف زیاد داشته، در این زمینه راه پوره از نو اعمار می شود. اینچنین با راه اندازی فعالیت در سطح خوب و صفت بلند از جانب فیلیال شرکت به مسئله آبادانی که در نوبت اول به تأمین بخطری مسافران و رانندگان ربط دارد توجه خاصه ظاهر کرده می شود. تعمیر و تجدید در راه و قسمت های آن در فعالیت فیلیال شرکت دلیل واضح مسئولیت شناسی است. از جمله از جانب فیلیال شرکت اما ساله زیاده از 100 کیلومتر تعمیر جاری و بیش از 50 کیلومتر راه پورا نوسازی کرده می شود و این روند زیر نظارت دائمی راهبریت فیلیال شرکت قرار داشته در صورت با وجود آمدن ویرانشوی کوچکترین در مسیر راه پی رفع آن چاره‌های بی‌تأخیر اندیشیده می شود. امروزها در مسیر دوشنبه چناق در 3 منطقه ورزاب، زرافشان و سوق با استفاده از تکنیک و مکانیزم‌های زمانوی تعمیر قطعه‌های خراب گردیده راه با سطح و صفت بلند
идома дорад. соли равон дар минтақаи Варзоб 15, дар минтақаи Зарафшон 14 ва дар минтақаи Суғ зиёда аз 15 километр роҳ пурра навсозӣ карда мешавад. дар ин баробар таъмири ҷорӣ низ идома дорад. имсол мо дар нақша дорем ки зиёда аз 30 километр роҳро таъмир кунем, 15 километрро пурра муфарш мекунем. зиёда аз 20 адад техникаи махсуси озеразамон кор мекунад. зиёда аз 45 нафар мутахассисоне ки таҷриба доранд ҳамин кор қатӣ машғул ҳастанд. масъулони ширкат мегӯянд, дар соли равон доираи фаъолият дар самти таъмири роҳ васеъ гардида, бо ин мақсад зиёда аз 30 000 тонна асфалт харҷ хоҳад шуд. аз ин нишондод 23 000 тонна асфалт барои таъмири роҳ дар минтақаи Суғд истифода мешавад. зиёда аз 250 000 метри мураббаъ мавзеъе ки дар ҳамин шоҳраи Бӯстончаноқ дар идораи намояндагӣ вобаста шудагӣ аст таъмир талаб мебошад. ин масоҳат зиёда аз 13 километрро ташкил мекунад. тасмим гирифтем имсол таъмирро аз километри 368 ноҳияи Масчоҳ оғоз намоем. дар ояндаи наздик пурра нав намудани асфалти роҳ аз мақсадҳои асосии роҳбарияти филиали ширкат маҳсуб мешавад. муҳимтар аз ҳама, барои таъмири роҳ мутахассисони ҳирфаӣ ва техникаву механизмҳои замонавӣ ҷалб шуда, 3 корхонаи истеҳсоли асфалти марбут ба филиали ширкат дар тавсияи ин раванд саҳми бориз доранд. намояндагии минтақаи Зарафшони ширкати саҳомии Innovative Road Solutions Ltd дар ҷумҳурии Тоҷикистон нигаҳдории 87 километр роҳи байналмилалии Душанбе Чанокро ба уҳда дорад. айни замон аз километри 86 600 то километри 89 150 таъмири куллии роҳ дар масофаи 3 километр зиёдтар ба анҷом расонда шуда истодааст. ёдовар мешавем ки филиали ширкат дар масири Душанбе Чаноқ нигоҳдории 358 километр роҳ, 2 нақ, 24 галерея ва 38 пулро ба уҳда дорад. дар як қатор дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат дар миқёси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон дар доираи қарори ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи сари вақт омода намудани соҳаҳои иқтисодиёт ва иҷтимоиёти шаҳру ноҳияҳои мамлакат барои фаъолияти мунтаззам ва самарабахш дар давраи тирамаву зимистони солҳои 2020-2021 корҳои муайян анҷом дода шуда, нақшаи захиракунии маводи ғизоӣ босифат дар сардхонаҳо ва анборхона ҷиҳати таъмини мунтаззами аҳолӣ ба роҳ монда шудааст. гузориши хабарнигорони мо. дар доираи қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи саривақт омода намудани соҳаҳои иқтисодиёт ва иҷтимоиёти ҷумҳурӣ барои фаъолияти мунтаззам ва самарабахш дар давраи тирамову зимистони солҳои 2020-2021 дар миқёси вилоят ситоди вилоятӣ таъсис дода шуда, аллакай нақшаи захиракунии маводи ғизоӣ бо сифату дастрас аз ҷумла орд, равған, шакар, картошка, меваву сабзавот, консерваҳо ва дигар маҳсулоти озуқаворӣ дар сардхонаҳо ва анборхонаҳо ҷиҳати таъмини мунтаззами аҳолии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ба роҳ монда шудааст. аз тарафи агентии захираи моддӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон дар ноҳияҳои дурдасти вилоят ба миқдори 547 тонна орд, 8 тонна равған, 9 тонна шакар ва дигар маводи ғизоӣ захира карда шудааст ки ин иқдом албатта идома дорад ва дар мавсими зимистонгузаронӣ низ аз тарафи агентии захираи моддии давлатӣ аҳолии вилоят таъмин мегардад. аз ҳисоби соҳибкорон дар тамоми ноҳияҳои вилоят маҳсулоти озуқаворӣ ниёзи мардум мунтаззам ва саривақт дастрас мегардад. дар ҳудуди вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон аллакай таҳияи нақшаи захираи маводи ангишсангу ҳезум дар соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон таҳризӣ гардида ба миқдори беш аз 7000 тонна ангишт ба соҳаи маорифу тандурустӣ ва фарҳанг пешбинӣ шудааст. ҷиҳати беҳтар ва саривақт дастрас намудани ангишт барои муассисаҳои иҷтимоӣ дар ояндаи наздик кони равноб дар ноҳияи Дарвоз мавриди истифодабарӣ қарор дода хоҳад шуд. дар баробари дигар соҳаҳои ҳаётан муҳими ҷомеа муассисаи давлатии идораи хоҷагии роҳҳои автомобилгарди вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон низ ба мавсими тирамову зимистони солҳои 2020-2021 омодагии ҷиддӣ дида, назар ба солҳои пеш парки техникии муассисаи давлатии идораи хоҷагии роҳҳои автомобилгарди вилоят бо мошинҳои соҳавӣ муҷаҳҳаз гардонда шуданд. соли сипаришуда ба миқёси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон 37 адад механизми роҳнигоҳдорӣ дастрас гардид ки ин ба беҳбуд бахшидани кори роҳсозони вилоят заминаи мусоид гузошт. имсол назар ба соли дигар омодагии механизмҳои роҳнигоҳдорӣ барои зимистон аз 110
موافق نقشه 127 اون آماده کردن، یعنی قریب اگر خطا نکنم 117% اون تشکیل میدهد. در توازن مؤسسه دولتی اداره خواجگی راههای اتومبیلگرد ولایت مختاری کوهستانی بدخشان بیش از 2000 کیلومتر راه قرار داشته، کارهای ساختمانی در راههای اهمیت بین المللی در حدود ناحیه درواز جریان داشته. احتمال می رود که کارهای راهسازی در قسمت جاده سمت بین المللی درواز ونج نیز شروع گردد. این قسمت راه بین المللی می تواند در سمت عملی شدن یکی از هدفهای سازنده دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان رهایی از بنبست کمونیکاسیونی زمینه واقعی خواهد گذاشت. در دایره قرار حکومت جمهوری تاجیکستان درباره سری وقت آماده نمودن ساحه‌های اقتصادیات و اجتماعیات جمهوری با فعالیت منتظم و ثمره بخش در دوره تیرماه و زمستان سال‌های 2020-2021 از نوسازی راه‌های حدود شهر خروق که در توازن اداره خواجگی منزلی و کمونالی شهر خروق قرار دارند با جلب متخصصان صاحب تجربه ادامه دارد. آمادگی به دوره تیرماه و زمستان سال‌های 2020-2021 در دیگر اداره و مؤسسه‌های قلمرو ولایت خوب ادامه داشته، چون این تشبث امکان می‌دهد که تیرماه و زمستان در پیش ایستاده را در سطح بلند و بدون یگان مشکلات پس سر خواهند کرد. тамошобинони азизу арҷуманд, ин буд барномаи иттилооти ахбор. хайр, тансияту хонобод бошед.